ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. бародарони азиз, ислом дини раҳмату меҳрубонӣ аст. ҷаноби пайғамбарамон ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам барои оламиён ҳамчун раҳмат фиристода шуд. ҷаноби пайғамбарамонро яке аз ҳодисаҳои дардноки ҳаёташ ҳодисаи Тоиф буд. пайғамбарамон чӣ қадар соҳиби марҳамат буданро ба мо меомӯзад. муҳтарам ҷамоат, ҳазрати пайғамбар дар шароити бисёр душвор дар ҳама гӯшаҳои Макка паёму каломи худоро расонда ва инсонҳоро ба дини ислом роҳи ҳақ даъват мекард. аммо аҳли Макка имон намеовард. ҳазрати пайғамбар ба имон овардан ё наовардан нигоҳ накарда амр ба даъват шуда буд ва паёми худоро на танҳо ба аҳли Макка, балки ба тамоми аҳли олам расонидан вазифадор буд. ҷамоати азиз, ҷаноби пайғамбар барои иҷрои ин вазифа ба шаҳре ки дар наздикии Макка буд барои даъват сафар кард. ҷаноби пайғамбар бо худ писархондаш ҳазрати Зайдро гирифта бо ҳам ба роҳ баромаданд. баъд аз роҳи бисёр дарозу хастакунанда ба шаҳри Тоиф расиданд. ҳазрати пайғамбар дар шаҳри Тоиф хона ба хона гашта як ба як паёми худоро ба онҳо расонид. онҳо низ мисли мушрикҳои Макка ба ҷаноби пайғамбар бовар накарданд. ҷаноби пайғамбарро таҳқир карда гуфтанд ки худованд барои паёмашро расондан ҳеҷ каси дигарро наёфт ки туро фиристонда. пайғамбарро дашном карданд. ҷаноби пайғамбар ва ҳазрати Зайд барои шаҳрро тарк кардан ба роҳ баромаданд. аммо мунофиқони дилсиёҳ ва ҷоҳилону золимон ҷаноби пайғамбарро дар баромадгоҳи шаҳр бо сангҳо мунтазир буданд. ҷаноби пайғамбар ва ҳазрати Зайд чун аз шаҳр мебаромаданд, он одамҳои дилсиёҳ бо дастони пур аз санг атрофи ҷаноби пайғамбар ҷамъ шуда ба ӯ дашному ҳақорат ва суханҳои қабеҳ гуфтанро сар карданд. ҳазрати пайғамбар ба он инсонҳои ҷоҳил назари пурандоҳе андохт. дар чеҳраи ҳамашон нафрат, дар даҳонашон суханҳои қабеҳ буд. барои ҳамин ҳодисаи дардноке ба вуқӯъ омад. пайғамбаре ки барои оламиён ҳамчун раҳмат фиристода шудааст, барои дини худоро ба бандагонаш расонидан аз тарафи он бандаҳо сангсор карда шуд. сангҳоро ба тарафи пайғамбар ва ҳазрати Зайд онҳо мепартофтанд. ҳазрати Зайд дар ин ҳолати ночор ба доду фиғон омад. чизе ки мехост пайғамбарро муҳофизат кардан буд. онҳоро илтиҷо мекард, илтимос, пайғамбарро назанед, маро занед гуфта барои ҳазрати пайғамбар сипар шуд. аммо сангҳо мисли борон болои сарашон меборид. ба тамоми вуҷуди ҷаноби пайғамбар ва ҳазрати Зайд аз ҳар тарафашон ба онҳо мерасиданд. вале ҳазрати Зайд хавотир аз он набуд ки сангҳо бар бадани худи ӯ мерасанд, балки аз пайғамбар хавотир буд. чун ҳар санге ки ба худи Зайд намерасид ба бадани ҳазрати пайғамбар, бар бадани муборакаш мерасид. ҳазрати пайғамбар ва ҳазрати Зайд хуншор шуда. ҷаноби пайғамбар аз тарафи он нафароне ки ба онҳо некӣ кардан мехост сангборон карда шуд. ҷаноби пайғамбар ба замин афтида дар ҷои будааш болои бозуҳояш нишаста ва дастҳояшро болои сараш гузошт. он золимҳои бераҳм пайғамбарамонро масхара карда аз дасташон бардошта ӯро тамасхур карда ва боз дубора сангборон карданд. лаънатиҳо, кош ман он ҷо мебудам ки дасту пои онҳоро шикаста пора пора мекардам. пайғамбари охирзамон, пайғамбари раҳмат бо шарофаттарини рӯи замин то охири роҳ сангборон карда шуд. ҳазрати Зайд фикр кард ки пайғамбар аҳли ин шаҳрро нафрин ва дуои бад карда ҳалок месозад. аммо ҷаноби пайғамбар ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам пайғамбари раҳмат аст.
аҳли тоиф ки ӯро сангсор мекарданд ӯ онҳоро фикр карда андӯҳгин мешуд. аз даҳони муборакашон ҳатто як сухани бад нисбати онҳо набаромад. баръакс метарсед ки худованд мардуми тоифро ҳалок месозад. ҷаноби пайғамбар ва ҳазрати зайд аз шаҳр каме дуртар шуданд. дар як канор нишастанд. ҳама ҷойҳояшон хунолуд ва захм шуда буд. дар он ҷо каме нишаста захмҳо ва хунҳояшонро бо об тамиз карданд ва ҷаноби пайғамбар хеста дар он ҷо ба намоз меистад ва 2 ракат намоз мехонад. дар ҳамин ҳолат бо ҳама ҳашаматаш ҳазрати ҷабраил алайҳиссалом меояд. ҷабраил бо як дуои баъди ҳазрати пайғамбар кӯҳҳои баланди тоифро чаппа мекард. бо иҷозати худо онҳоро ҳалок месохт. оҳ, хуб шуда, ҳаққашон буд. бин, пайғамбаром агар зангборон мекунад, беимонҳоро бибина. вале пайғамбари раҳмат ба ҷои дуои бад дуои некро интихоб кард. ана ин аст меҳрубонӣ, бародарон. мардуме ки як инсони муборакро ин қадар дашному ҳақорат сангсор карданд, дилаш ба онҳо сӯхт. не гуфт, не, ман намехоҳам ки онҳо ҳалок шаванд, балки аз насли онҳо фарзандҳои боимон яктопараст худои ягонаро ситоишкунанда мехоҳам дуо кард. ана меҳрубонӣ ин аст, бародарон. ислом дини марҳамат аст. ҷаноби пайғамбар маҷбур нашуда бо касе намеҷангид. ҳатто нисбати душманҳояш меҳрубон буд ва ҳамеша хубиву зебоӣ, дурустӣ ва некиро меҷуст. муҳтарам ҷамоат, вазифаи мо бошад мардумро барои ҳақ бо ҳикмат, бо сухани хуб даъват карда ва касе ки имон наовард муносибати хуб доштан бо ӯ аст. худованди таоло моро низ мисли пайғамбар меҳрубон шуданро насиб гардонад, иншоаллоҳ. омин. Amin. Amin. худо аз шумо розӣ бошад.